салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза бародарон метаблокҳо любой намуд метаблоки майда калон, любой намудаш ҳаст: тилишка, присеб, ҷевкнак, пахта шунунак, картошка шунунак, картошка канак, любой чиза мо ба туғрӣ кардагием бародаро баҳри шумо. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо аз шумо мехоҳам хоҳиш ядона лайка биҷихед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед ва шумо чизе фурӯшӣ ки дошта бошед ҳатман номерои мо дар WhatsApp равон кунед. мо баҳри харидоро иншоалло пешкаш мекунем. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. курси имрӯза дар рӯи экран ам ядона лайка подписатсияро фаромӯш накунед. бародаро ин якум присеби фурӯшӣ метаблокай. барои метаблок нархша 3500 сомонӣ мега қарор дорад дар шаҳри душанбе. барои метаблокай бародаро беҳад лишкаи навай гуфтаям гапо пачка ягон камбудӣ надора. мегирӣ фақат дар қафои тракторчиа мезанӣ, ҳай мекунӣ, меираид, гап пиёда намераи. касоне ки харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бо савдо мешавад. ина бародарон метаблок қатъи тилишкаш фурӯхта мешавад, 20000 сомониш мега. ё саларкагиам бародаро дизелнияй қарор дорад дар ноҳияи Фархор, нархша 20000 сомонӣ мега. ина бародаро хутон бинед, ида болош мешини, ҳай мекунӣ. ина ҷивкнакош даи поюнан, тилишкарам дора, тилишкашам навай, нархаш 20000 сомонӣ. касоне ки харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бо савдо мешавад. бародарои азиз, ина картошка шалонак барои метаблокай нархша 3000 сомонӣ мега қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. ами картошкара мерезӣ, дар қафои картошкара мерезӣ, дар метаблок мезанӣ, худаш картошкара шунда мерава. касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, ай 3000 сомонӣ бо савдо мешавад. ина бародаро метаблоки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нархша 5000 сомонӣ мега ки нав айрасия овардаги намуд ҷивкнак дора бародаро. ина куллаҳои калонаш барои хок майда кунияна, дигарош барои замина ҷив кардан бародаро, замини сахта. трактор мега хуба, ягон камбудӣ надорад, нархша 5000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касони харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. ина бародаро метаблоки алафдиравак қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, нархша 7500 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. фақат алафдиравак бародаро дар мобайни 1.5 соат пашти 1 гектора мега медравӣ. беҳад хуба, бо алишан мешидаст, ба метаблоки замин ҷивкнакам алишан мешидаст. касоне ки харидори алиш кардан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, хутон муомила кунед бародарои азиз. ина бародаро 7377 занг занед. ина бародаро барои замин пахта шунунак чигита пурш мекунӣ, худаш шунда дар метаблок мезаниш, меирай, худаш дар замин шунда мерава. нархша 4000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ами пахта шунунак дастрас кунед. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. ина бародаро метаблоки фурӯшӣ беҳад хубай мега, ягон камбудӣ надорад, замин ҷивкнаки 100%, не ки бензиния бародаро. нархша 5500 сомонӣ мега, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. касоне ки харидори бародари азиз, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби метаблок дастрас кунед. бензиния бародаро, ягон камбудӣ надорад, мега ҳамаш созай срочно фурӯхта мешавад. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо бародари азиз. ина бародаро метаблоки дизелни фурӯшӣ 9000 сомониш мега ки дизелнияй. трактори метаблоки соза, ягон камбудӣ мега надорад, қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. нархша 9000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. қатъиш ҷавкнакам, замин ҷивкнакам дорад бародаро. касоне ки харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо хай занг занед, дигар чизоша аз соҳиби ами метаблок дастрас кунед. ина бародаро трактора хутон бинед, созай мега, ягон камбудӣ надорад, мефурӯшаш. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. ина бародаро метаблоки фурӯшӣ фарам дорад, 10 қувваи аспа дора.
дизельни метаблок бародаро нархша 12800 сомонӣ мега ки пачка ҳай. 1 сол гарантӣ дора. касоне ки бародаро харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин метаблок дастрас кунед. нав пачка клёнкаҳош кандагӣ нестанд тоатара. ина бародаро хутон бинед. касоне ки харидорин рақамҳо дар рӯи экрани шумо 70-80 занг занед, дигар чизоро аз соҳиби метаблок дастрас кунед. ина бародаро метаблоки турецкий дизельни оригинал мега айхча ҳамаи чизаш созай. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 9000 сомонӣ мега ки хай чанд қувваи аспай нафаҳмида меша рости гап. ина бародаро метаблока хутон бинед. нархша 9000 сомонӣ мега, ягон камбудӣ мега надорад, ҳамаш созай, кли қатъӣ заводид мешавад бародаро дизельни метаблок. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. инаи бо я намудига заминҷифкнака ё чия нафаҳмидам рости гап, ёша намедонам. хай ёша бо хутон занг занед дастрас бинед ки чиян. ина бародаро метаблокҳои фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. беҳад бисёра хеле ҳастанд. бензинерам ба фикрам доравод ё дизельниян ё метаблокҳо дизельниян. бо сифати аълоан мега, ягон камбудӣ надоранд, бо савдо мешаванд. 12800 сомонишу мега, хай бо савдо мешавад. ин разница нархай. калонаш дига нархай, майдаш дига нархай, миёнаш дигаай. касоне ки харидори бародаро марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби метаблокҳо дастрас кунед. ина бародаро метаблоки 190 дизельнияй 12 қувваи аспа дорад. доставка дар тамоми Тоҷикистон ҳаст. тамоми Тоҷикистона биге мегира мебарад. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархошу хай разницаи бигем ки ай 12800 сомонӣ сар мешава. хай бо чанд намудаи тракторо метаблокҳо бародарои азиз. касоне ки харидори марҳамат занг занед, дигар чизоро аз соҳиби ҳамин метаблокҳо дастрас кунед. пачкаҳан ё нави пачкаҳан бародаро. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. ина бародаро метаблоки дигаримон 15 қувваи аспа дора мега. дар ҳолати хуб қарор дорад ин метаблок мега. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархша 16500 сомонӣ мега. 16500 сомонӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. и бо плук ҳам дора бародаро. ҷифкнака плука чанд чиза дора. ина 3-4 скорост дора бародаро ин метаблок. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо, ҷифкнакаш дар ина да таҳт аст. худ дар болош савор мешай, заводид мекунӣ, ҳай мекунӣ, мерай, ҷифкан мегира. марҳамат бародаро, касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби метаблок дастрас кунед. ина бародаро метаблокҳои пачка ай Россияҳан, ба фикрам бензиниян ё 7500 сомонишу мега ки ина бо плукшам дорад. плуки пачка, инаи ҷифкнаки пачка, запчастҳои нав доранд ҳамин чизоро бародаро. метаблок худаш 12500 сомониш мега. касоне ки харидори нашод ҳамин чизо пресидан мехоҳед, марҳамат ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро метаблоки нав пачка 8 қувваи аспи лашадира дора. российскияй беҳад хубай мега, ягон камбудӣ надорад. ҳама вақт ин номрош кор мекунад. 96 нархаш 5800 сомонӣ. и аниқ бародарои азиз бензинияй. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби тракторча метаблок дастрас кунед. ина бародаро метаблоки 186 дизельнияй. расход надора. расходаш мақсад кам масрафай. 12 қувваи аспа дора бародаро. нархша 12500 сомонӣ мега ки хай навай тракторча метаблок навай. қарор дорад дар ноҳияи Турсунзода. касоне ки харидори бо тилишкашам қатӣ шудааст бародаро. касоне харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, дигар чизоро аз соҳиби тракторча дастрас кунед. ина бародаро метаблок састраниш тенҷа мега. тилишка дорад, қатиш картушка, канак дорад, хай дигар чизорам бо ина дар рӯи экран навистагиам бародаро ҳарфҳои калонқатӣ хитон бихонед.
беҳад метаблоки созай нархша 13999 сомонӣ мега ки ин қарор дорад, ин метаблок қарор дорад дар ноҳияи Ҷайхун, Қумсангир. ина бародаро и бо хокдашкнака интернам дора. Чанд намуд чиз дора бародаро, бо ҳамаш фурӯхта мешавад. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби метаблок дастрас кунед. чанд чизша қатиш мефурӯшад. ина бародаро ишан метаблокай бо и калонтаршай беҳад хубай, дар ҳолати хуб қарор дорад, мега арзон мешавад, срочна фурӯхта мешавад, беҳуда занг назанед, мега нархша 15000 сомонӣ мега ки қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. касоне ки харидори бародари азиз беҳату зурд аст, касоне харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин метаблок дастрас кунед. ина бародаро пулукҳои пачка тайёр мекунам, мефурӯша, беҳад мега хуба наван, хай пачка ё намедонам ай худаш рост мекуна ё ягон ҷо меёра. нархошу 750 сомонӣ ай қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. чанд намуда бо тайёр мекас ина пулука бинед бародаро барои метаблок. касоне ки харидори марҳамат занг занед, аз номи канали мо салом расонед, бо савдо рани мешавам бародаро. ина бародаро метаблок қати касилкаш як сезон коркардагиай хуба, ягон камбудӣ мега надорад. нархша 13333 сомон мега қарор дорад дар ноҳияи Панҷакент. и алафдиравак, ришқадиравак ин мечизам бародаро. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед, аз номи канали мо салом расонед, ба шумо ҳатман скидка мекунад бародар. марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. ина бародаро и бародарани метаблокҳои пачка мефурӯша. ягон айб надорам, бензини саларкагирам ба фикрам дора, запчастшам ҳастак. чанд намуд метаблокҳо дора, ай 11500 сум сар мешавад. мақсад арзоншам ҳаст, қиматшам ҳаст. қарор доранд дар шаҳри Душанбе. касоне ки харидори марҳамат занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. худо нигаҳбонтон боша бародари азиз, барои дастгирии ҳаматон.